Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, дар ҳамин навори имрӯза мо якчандта Опелоро ба навор гирифтем, ки баҳришон бо нархҳои бениҳоят арзон арзон фақат Опел Астра навор кардем. Тамошо кунед. Агар дар шумо замин, хона, мошин, квартира, ягон техникаву компаниё боша, имо, WhatsApp дар рӯи экрани шумо суратҳоша, маълумоташро рӯи ки рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Имрӯза навор дорем Опел Астра аз 20 000 сум сар мешавад то 35 000 сомона. Як дона Опел Астра ҳашам дорем, азиз. Хэтчбекҳо ҳам ҳастанд, седаношам ҳастанд. Махсуси шумо навор кардем, бениҳоят арзон арзон. Ҳама каса лайк мезанем, подписаться мекунем, дар комментария менависем, аз куҷо, кадом маркаи мошин то чанд сомона дар кора шумода, мо пешниҳод шумо мекунем. Ҳамин навор полный сбор Опел Астра F. Дар комментария кадом мошин зиёдтар боша, ҳамонро мо зиёдтар бо сбор наворош мекунем. Качествора баланд кунед, эълона тамошо мекунем, мо сар мекунем навори мегузарам. Мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Опел Ашка ҳастае, ки дар шаҳри Москва, 2007 сол, 500 000 рубл меган, ним миллиони русӣ. Хулас, бародари азиз, бензин, газ, мотор 1,8, коробкаш автоматай, бениҳоят дар дараҷаи олӣ қарор дорад. Якам мега, ки вазъият безебай, мақсад, может быть, депорт мумкинанд. Ба ҳамн хотир мега, фурӯхтестем, срочно сум дар кор, мерем, ватан мерем, ба ҳамн хотир савдош мекунем, мега. Бензин, газ, мотор 1,8, автоматай. +7 3 9 ватсап шона аз номи канали Савдо ТВ. Балону 90%, документш ҳастай, страховка дора, ходовой нав кардагӣ, коробкаш 3 моҳ пеш алиш карде, мега. Моторшам хулас супера, шербачаҳо, зур мекашад. Краскаш 70%. Дар ин мошина десенхитон дар кадом ҳолате? Автоматика, Опел Астра ҳашт. Марҳамат, худотон бо бародари, занг мезанем, масъала мекунем, маъқул боша, мошина мегирем. Мегзарем ба Опелҳои фурӯшӣ, каравано бигем, хато намекунам. Опел Астра F дар кузови караван ҳастае, ки солаш 1995, бо нархи 33 500 сомонӣ. Ба ҳамн хотир наворшон кардем, ки сезон сезони караваное. Ба ҳамн хотир гуфтем, як навор полный караван бигирем баҳри тамошобино, ки ино бениҳоят ходовойанд, бисёр мепурсанд дар комментара ва баъдан 70-80% ба хотири Опел тамошо мекунам. Ора ира ҳама медонам, бачаҳо. Гап неправильно бошад, бинависем, ки гапа нодуруст, дурустае. 33 500, бензин, газ, мотор 1,6, коробкаш механикай, краска бениҳоят тоза, балоно зур, дискои фасон заги. Хулас, мошинча қонуну қоида, дар ҳолати хуби техникӣ, на хадду гаштасай. Касе мехара, ҳамин рақамҳои 3 1 889 198 телефоношай, метавонем муроҷиат кунем, ҳамин мошина рафта харидорӣ бикунем. Базарбиз дар ҳолати хуби техникӣ, на хадду, хулас, мошинча ҳастай. Марҳамат, худотон бо маслиҳат кунем. Мегзарем ба дуюм каравани фурӯшӣ. Опел Астра F ҳастае, ки боз дар кузови универсал, ки солаш 1998 солай, дар ҳолати хубай, 98, дар шаҳри Кӯлоб, 28 500 сомонӣ мегӯянд. Караван, каравани простой, бародари азиз, бензин плюс газ кор мена, мотор 1,8, механикай, ай пеш ранги дутия. Нигоҳ кунед, нако, состояние соз, ҳама наворотҳоро дора, мега. Салон, мебел, электропакет, кондитсионер, мультируль, боковой электронӣ, ҳамаш хулас кор мекунанд. Кузовшам беҳтаринай, бензин холиай. Ака бензин газ мега, бензини холӣ, газаш фикр мекунам, кор намекунад, ба ҳамн хотир хеле гуфтесанша. Чор балон нав, ходовойшам, мақсад, дар ҳолати хубай. Савдо мешавад бо нархи 28 500, бо камтар муомилаи хубам дорад. Худотон бо маслиҳат кунед, шербачаҳо, маъқул боша, ҳамин каравана бирем бихарем. Выпуски последний 98. Мегзарем ба чорум каравани фурӯшӣ. Опел Астра F ҳастаи дар кузови караван, боз навбати мошини мо, солаш 92, дар ноҳияи Ашт қарор дорад. 22 000 сомониш мегӯям, бо муомилаи хуб хулас мекунад. Бензин, газ, мотор 1,6, коробкаш механикай. Срочно нужен деньги мегӯянд, мақсад, сум дар кор. Савдо мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ. Касоне ки мехарад, рақамҳои 921 аз номи канали Савдо ТВ. Муроҷиат кунен, қайд десен дар ҳолати хубай. Даруни мошин тозаакай, савдо мешавад, краскашам бад неста шербачаҳо. Хел қайд накарданд ки задагӣ, пӯсидагӣ, варид кардагиша гуфтагӣ нестанд. Хай бо худотон, касоне ки харидори ҳам хеле каравано ҳастен, рақамоша мондем, маслиҳат мекунем. Дар комментария нависем бачаҳо, ҳамин навори мо маъқул боша, Савдо ТВ ба пеш кадом мошини маъқулай нависенша, мо худо хоҳад ҳамон мошина пешниҳоди тамошобино мекунем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Боз як дона Opel Astra F ҳастае ки бениҳоят дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Солаш 1996 солай. Дараҷаи зур хулас. Шаҳри Ҳисор 96 30,000 сомониш меган. Каравани простой. Гази холӣ, мотори 1.6 механика. Савдо дар назди мошин, мошин дар шаҳри Ҳисор. Рақамҳош омадем 885. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотораш 100%, кузов 100, ҳуҷҷати яксола, срочно фурӯшӣ, фурӯхтан дар кор мега. Суми банка бояд маҳкам кунем, дар яке дар ҳамин ҳолат мақсад бояд бифурӯшем мега. Илтимос, харидори конкретный занг занем, бо муомилаи хубам мекунем бародаро, иншоалло савдош хулас мекунам. 30,000 сум меган, ба хотири хаякра дидесен ҳолати хеле вазъияту мешава. Савдош менам, бо худотон занг занам, маслиҳат кунем. Қисмати аслида мегзарем, номерои ман барои реклама кардан. Замин, мошин, хона, квартира, техникао боша агар, рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрани шумо роиш кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Хулоси гап, фикр мекунам ҳоҷат ба мошинбозорам рафтан нестай. Ай канали мо мошина мехарем, дар канали мо мошина мефурӯшем шербачаҳо. Ҳама каса ҳамин ҳози лайк монем ки чтобы дер накунем шербачаҳо. Ҳамин лайк, подписаться главный пешравии мо мешавад. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови караван, мошини навбатӣ, солаш 95, ноҳияи Ҷаббор Расуловда қарор дорад. 33,000 сомониш мегам, бо муомила ҳам хулас мекунандша. Дар ҳолати хуби техникӣ, газа, бензин, мотор 1.6 механика, рақамҳои 927 занг мезанен, аз номи канали Савдо ТВ маслиҳат мекунен. Хулас маъқул боша мегирем мошинчара. Мошин беҳтарин мегам, беҳтарин ҳолатда қарор дорад. Такси гаштагӣ нестай. Документҳо, техосмотр, тонировка яксола ҳастай гуфтесиян. Ай 33 та мегам, бо савдо мекунанд, алиши вариантҳоро пешниҳод кардагӣ нестанд. Хай бо худотон шербачаҳо, маслиҳатотонро бикунен, может быть алишам бишавад. Худотон бо хай занг зада маслиҳат кунен. Нашуд ки мошино бачаҳо беҳуда ва баҳуда занг назанен. Як гапа мегӯм, ҳози подписаться ка, лайк ҳамон, ҳамун занграша васе ка, вақте навор кардам хабардор мешавед. Ҳафтум мошини фурӯшӣ. Боз як дона Opel Astra F ҳастае ки каравани простой меган ира, ки солаш 1997 сол, дар шаҳри Душанбе 43,000 сомонӣ, бениҳоят тоза, ба ҳамин хотир камтар нақша потолокда бардоштан шербачаҳо. Бензин, газ, мотори 1.6 механика. Тоза акай, чётко ак, фасон, хушрӯ. Даруни мошин тоза, краскаш тоза, вал тасмена. Дискҳои фасон заги, системаи музикаам зур, кузов, ходовой ҳама тарафа хулас созай. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, савдо мешавад бо нархи 43 та. Савдо дар назди мошин, мошин дар шаҳри Душанбе, гази, бензин, мотори 1.6 механика. Хулас гап, маълумотҳои пурраша рақамҳои ҳамин 900 дар занг мезанен, бо мегирен худотон. Мошин дар ҳолати хубай, хуб ҳаст. Харидори аниқ занг занед, иншоалло бо мақсад камтарак арзоншам мешавад. Ҳамин маълумот баҳри шумо, худотон бо маслиҳат мекунед шербачаҳо. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback ҳастае ки Astra F, ки солаш 1992 сол, тарафи хэтчбекҳо мегзарем бачаҳо, караванҳо буд чӣ. Дар шаҳри Душанбе 23,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бензин, газай, краскаш созай, дар ҳолати хубай. Мотор 1.6 механика, гази, бензин, рақамҳоша мондем. Срочно фурӯшӣ, мошини хэтчбек мона мефурӯшем меган, савдо мекунем дар ҳолати хуби техникӣ, бо камтар мақсад савдо ҳам мешавад. Бисёри бад не. Мақсад ака ҳамин 20 000 поён расчётона бигирен, агар хубш ки занг назанед. Алиши вариантҳоро ҳам худошон пешниҳод накардиянд. 23та, может быть, ҳами 22, 21тада битатон, бачаҳо. Ҳамин қадр савдо хулас мешава. Алишира гуфтагӣ нестанд, дар ҳолати хуби техникӣ, бо камтар муомила хулас дорад. Занг бизанеда, маслиҳат кунем, мошина маъқул боша, бигирен. Мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. Опел Астра Ф ҳастае, ки солаш 1994, дар шаҳри Душанбе, 30 000 сум меган, бо савдош мекунанд. Бензин, газ, мотор 1,6, механика. Срочно, срочно сумон дар кор, бо нархи 30 000 савдош мекунем. Мотор 100%, коробкашам 100%, ходовойш 85-90%, салон тозача, мошинча ҳамаш хулас 97 кардагиай, неки солаш 94, документальный, балонош 70-80%, ҳуҷҷат 10 моҳи дига дорад, дута пеш электропакет, дута центрзамок. Хуб, боковой, хулас ҳама тарафа қонуну қоидааш. Савдо мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ, алиш намешавад, қайд накардем, бачаҳо. Ӯ тараф шахбитон занг мезанед, маслиҳат мекунед. Як савол, бародари азиз, бениҳоят савол кестам, бачаҳо, ки ҳамин айни ҳол дар ҳамин масъалаи патент додестиянд, мегам, Сахаровда ё ки продлить кардан мешавад, намешавад? Ҳамин агар бишавад, дар комментария нависед, ки мешавад. Бародари азиз, масъала проблема ҳаст ё нестае? Даҳум мошини фурӯшӣ Опел Астра Ф ҳастае, ки солаш 1992 сол, дар шаҳри Ваҳдат, хэтчбеки навбатӣ, 26 000 сомонӣ, бензин, газ, мотори 1,6, механика, бо камтар хуласи гап муомила ҳам мешавад. Тамоман варид кардагӣ нестае, мега, пусидагиам надорад, яксола документ ҳамаш срочно, хулас зур пул дар кор монай. Ростия мерем, илтимос, беҳуда занг назанем. Ба ҳамин хотир фурӯхтаиста мешавад. Чашкоашам соза. Хуласига, бародари азиз, худотон боз занг занед. Салон тозаакай, мошин хулас нахадур гаштестай. 26та мега, бо камтар муомилаи хубам мекунанд. Касоне ки харидори конкретный ҳастанд, марҳамат, бо худотон занг бизанед, маслиҳат кунед. Алиши вариантро гуфтагӣ нестам, дӯстони азиз. Хэтчбек, хэтчбеки тоза, нахадуай. Мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ. Опел Астра Ф ҳастае, ки солаш 94, дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. Ишам савдо мешавад бо нархи 28 000 сомонӣ. Савдо дар ноҳияи Хуросон, дар назди мошин, бензин холӣ, мотораш 1,6, коробкаш механика. Мошин на ходуай, краскаш тозаакай, состояние мошин соз, дар ҳолати хуби техникӣ, на ходу хулас қарор дорад. Савдо мешавад бо нархи 28та. Рақамҳои 905 66 70 50 занг мезанед. Бензини холӣ, мотори 1,6, механикай, кузовшам тозаакай. Дӯстони азиз, масалан, мақсад маслиҳат кунед, ҳамн мошин маъқул бошад, бигиред. Дӯстони азиз, вариантҳое ки алиш мешавад, намешавад, қайд накардам, мумкин ки дошта боша, худотон бо тарафша пешниҳод кунед. Солаш 94, хэтчбекаро марҳамат, занг зан, маслиҳат кунед. Навор бо охир мерасад, бачаҳо. Иҷа дар комментария нависед, аз кадом маркаи мошин сбор пол навор кунем, мо ҳамун комментария шуморо нигоҳ мекунем. Мисол, ҳамун Нексиё бисёр боша, пол Некси мезанем, бачаҳо. Мерседес боша, Мерседес мезанем фақат, ё ки Арла боша, агар ҳам Арлаш мекунем. Мошинҳоро ҳархелаша, бачаҳо. Фақат дастгирии шумо пешравии мо. Подписаться, лайк, зангула шаву, поделиться. Хай.